ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва обуначиҳои канали мо Арзон TJK. Салом ба ҳама халқи тоҷик, салом ба ҳама мардуми муҳоҷир. Дӯстони азиз, нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ хулоса барои реклама кардан чизе ки дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp ман 911 32 44 44 дар ҳамин WhatsApp суратҳои қатъи маълумотҳои пурраш роя кинед. мошинҳои шуморо ва техникаҳои шуморо, хонаҳои шуморо реклама кардан фурӯхта медиҳем. навори имрӯза фақат зефираҳо иштаги дӯстони азиз, маромад нафароне ки зефирахар бошед, ҳамин навора бо диққат то охир тамошо кунед ки зиёда аз 10-11 та мақсад зефираи як зефираи драм ҳастае. лайкаро пабраски бизанед, дар канали Арзон TJK подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TJ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир. марҳамат, боз ширкати бародармон Хуршедро ба шумо тавсия медиҳем ки беҳтарин ширкат мебошад. 10 сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. барои шумо дӯстон аз Москва ва Москваст ки област гирифта ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. махсусан ба шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, Панҷакен, Калхозобод, Регар, Дангарак, Ҷидикӯл ва ғайра. яъне ки дӯстони азиз, ба ҳама ҷойҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равонтон мекунад. бо дили пур марҳамат равон кунед бо нархҳои арзон, яъне ки нархаш арзон мебошад. нархи 1 килобор 4 та рақам дорад. рақамҳои WhatsApp мондаги ҳатман дӯстон аз номи сомонаи мо Насим TJ метавонед муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, пеш аз навори зефираро сар кардан, якта мини комбайн аз тарафи подписчикҳо рӯй кардан дар ҳолати хуби техникия гуфтагӣ аст. срочно фурӯшия бо нархи дастрас, бо нархи арзон муҳодисаиша қарор дорад. мини комбайн дар шаҳри Душанбе. нархи комбайна дӯстони азиз 13 ташмега бо савдо мешавад. марҳамат, аз номи сомонаи мо арзонак салом барасонед. боз арзон мешавад гуфтагӣ. рақамҳои дастиш, рақамҳои WhatsApp-аш +7 931 355 78 75. рақамҳои WhatsApp-аш, рақамҳои дастиши мондаги метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари мини комбайн аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. марҳамат, Opel Zafira соли баромади 2003 моторобиём 1.8 коробкаш механикаи танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагии дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка ходовой 100% қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. краскаш навкадагӣ марҳамат то моҳи январи 2026 документҳои солам дошта будааст. 4 та баллони пачка, мошин бе ягон камбудӣ, даро электропакет. нархи мошин бошад дӯстони азиз 80 ташмега, боз камтарак савдо дорад. дар рақамо 177 77 77 24 ба ҳамин рақамо ҳатман метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. Opel Zafira соли баромади 2000 мотор 1.6 коробкаш механикаи сӯзишворияш танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагӣ дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. краскаш сиёҳ, ҳолатиш беҳтарин, документ ва утилизатсиям кардагии тайёрае. мошин хулоса дӯстон гуфтагӣ бе ягон камбудӣ, маромад даро электропакет, ҳолатиш беҳтарин, кожини салон, чихолои навкаштагӣ, 4 та баллони пачка, мотор, коробка ходовой 100%. мошинча хулосаи гап бе ягон камбудӣ, дигар аз худаш намекунӣ. дар Душанбе ҳастай бо нархи 60 та фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, дар рақамои 908 00 25 80 хади ҳатман ба ҳамин рақамо метавонед дар тамос бароед.
дӯстони азиз, инак 4 июли моҳ Opel Zafira 2008 сол мотори DVD, коробкаш механикаи танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. Мошини гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, задагӣ пӯшидагӣ варид надорад. Документҳо 6 моҳига дорад. Утилизатсия кардагии тайёр, кондитсионер яхкор мекунад, лабовой антиблик, 4 дар электропакет, автопилот, салоншам тоза кардагиай. Хулоса гап кандагӣ ва пӯшида надошта будааст. Мотор, коробка хатои сатфоиза мошин бе ягон камбудиҳай қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе нарша 67 мега бо савдо мешавад. Марҳамат дӯстон, нафароне ки Zafira тоза гуфтагӣ буданд 2008 сол мебошад. 67 бо савдо мешавад. Рақами 908 70 46 46 хат ҳатман ба ҳамин рақам метавонед дар тамос боред. дӯстони азиз, инак дигар июли моҳ Opel Zafira соли баромад 2008 Zafira вагони мотори DVD, коробкаш механикаи сӯзишвориш танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мотор, коробка хатои сатфоиза, 4 дар электропакет, кожни салон, ҳолатиш беҳтарин. Мотор, коробка гуфтагии созай краскаталаб ам набудааст. Дар шаҳри Душанбе мошин бе ягон камбуди документи солона ҳам дошта будааст. Марҳамат, бо диққат тамошо кунед. Кондитсионер кор мекунад. Ҳамаи наворотош хулоса гап қонунӣ, қоидави, кожни салон ҳолатиш беҳтарин. Нархи мошини 83 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, бо савдо мешавад дар рақамҳои 972 77 33 00. ҳатман дар тамос боред. дӯстони азиз, инак 6 июли моҳ Opel Zafira соли баромад 2006 моторобиём 1.8 коробкаш механикаи сӯзишвориаш танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мотор, коробка хатои сатфоиз, документҳои солонааш бӯштагианд ва утилизатсия надошта будааст. Қарор дорад дар Душанбе нарша 69 мега боз муомила дорад гуфтагай. Дар рақамҳои 277 88 88 савдо мешавад. Савдо гуфтагӣ дар назди ҳамин мошин. Илтимос беҳуда занг назанед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канали мо обуна шавед. Навори оянда мақсад кадом мошинҳоро як навор кунем, ҳатман дар таги комментария бинависед. ҳаракат мекунем ба шумораи мошинҳои мехостаи дилтона бари шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, дигар июли моҳ Opel Zafira 2007 моторобиём DVD, коробкаш механикаи танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. Мошин гуфтагӣ дар беҳтарин ҳолат мебошад. Мотори, коробка хатои сатфоиз, мултирул, кондитсионер кор мекунад, салоншам тоза, мотор, коробка соз. дар Душанбе бо нархи 62 000 сомонӣ фурохта мешавад. номерош транзит, документҳои солонаашам дошта будааст. дар рақамҳои 808 51 24 24 ҳатман дар тамос боред ва маълумоти пураниқтари мошинро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак 8 июли моҳ Opel Zafira соли баромад 2008 Zafira B моторобиём 12D, коробкаш механикаи танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Мотор, коробка хатои сатфоиз, даро электропакет, краскаталаб набудааст. дӯстони азиз, хоб 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад, 1 сола пурра тонировка дорад. мошинча бе ягон камбуди, мултирул, кондитсионер кор мекунад. дар Душанбе бо нархи 67 срочно фурохта мешавад. дар рақами 808 51 24 24 ходи ҳатман ба ҳамин рақам метавонед дар тамос бороед. дӯстони азиз, инак дигар июли моҳ Opel Zafira B соли баромад 2006 моториш 1.8 қабрға нав аз вагон моторша часпондагӣ бидастанд. сӯзишвориш танҳо бензин дар ҳолати хуби техникӣ, тонировка ва ҳуҷҷатҳош то моҳи декабр срок дошта будастанд. дар Душанбе гуфтем нархи Zafira 65 мега, марҳамат, 4 та баллони пачка, утилизатсия кардагии тайёр, краскаш серебрисни ҳолатиш хуб, нархи 65 та. дар рақами 550 42 68 68
ҳатман дӯстон муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худусия бошон пурсонда шавед. Аз номи сомонаи мо Арзон ТЖ ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, инак 10 июли моҳ маромад Opel Zafira 1 соли баромади 2003 мотора биём 2.2 коробкаш механикаи танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. кузоваш тоза, ҳолаташ хуб. қарор дорад мошини айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нарша 65000 сомонаш мегӯяд. дӯстони азиз, рош нафурӯшӣ. рақамҳои рӯи экрандан 903 23 54 45 ҳатман муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Zafiraро аз худусия бошон дастрас намоед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба хотири меҳнати мо лайкҳоро по-братски бизанед ва дар канали Арзонаки мо подписатсия кунед, чунки дар ин канал як рӯз навори хонаҳо, як рӯз навори мошино мешавад. дӯстони азиз, инак дигари июли моҳ Opel Zafira 2005 сол бо мотори 2.2 коробкаш механикаи газу бензин кор мекунад. краскаи серебрисни ҳолаташ хуб, 4 балони пачка. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. документи солонаам доштадар, утилизатсия кардаги тайёр. нархи Zafira 80000 сомонаш мегӯяд ки боз камтар агидия савол мешавад. нафароне ки Zafira хар бошед дар рақамҳои 988 72 61 61 барои таксидана. дӯстони азиз, мақсад ки беҳтарин мошин ҳастай, мошини 7 одама шерунар, беҳтарин мошини Zafira. барои ман дӯстон метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастай Opel Zafira соли баромадаш 1990 мотори 1.6 коробкаш механикаи танҳо бензин ходи ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 балони пачка. документи солонаам дорад, утилизатсия кардаги тайёр. дар Душанбе бо нархи 44000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мотор коробка ходовои 100%. дар рақамҳои 006 05 45 45 хони ҳатман ба ҳамин рақам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо навори Zafiraҳо ба анҷом расид. нафароне ки мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан, дар WhatsApp рӯй кунед ё ки дар имейл рӯй кунед, реклама кардан бо хосияло фурӯхта медиҳем. хайр дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад.